Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад, 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшии арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонаворро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. Мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумоам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед, ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номерои имо ватсапи мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза, дӯстон, дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро поделиться кунем дар имо ватсаптон. Марҳамат, рафт. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, дар пеши масҷиди Ҷумъахонӣ гуфтагӣ аст, назди мактаб, мағоза, яъне ки дар маркази ҳамин ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. Ҷои беҳтаринае, пеши масҷиди Ҷумъахонӣ гуфтагӣ аст соҳибшон, ҷои беҳтарина. Дигар маълумотоша аз рақамҳошон мегирем. 14 сотиқ замин масоҳат дорад, ки панҷ дар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидор, ошхона, баня, кухни дорад. Хонаҳо ҳар як кадомашон ремонт дорад. Панҷ дар хона, оғул дорад, оғули дароз барои ҷои говмол ва чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда. Хоб, ҳаста, рӯи ҳавлишон семент кардагӣ, об, светам яъне ҳаста. Гирди хона мегӯяд полный ход маҳкам. Боз 2-3 гектари дигар замин намега барои фермерӣ ваяш мега договорной аста. Кадоме ки мехарад, яъне ки бо бештар маълумотшо ба шумо мефаҳмонанд. Ин хона нархашон бо масъулият фурӯхта мешавад ва замино ки барои фермерӣ мега 2-3 гектари дигар ваяшам договорной мегӯяд фурӯхта мешавад. Рақамҳои мегафоншон аст, кор мекунад. Дар ин рақамҳошон ватсапам пайваст доранд. Хонаи ҷои беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Хона бо масъулият фурӯхта мешавад, заминашам отдельно аст, бо 2-3 гектари дигар ваяшам мегӯяд договорной, кадоме ки мехарад. Ошхона, баня, кухни, калидор, оғул ҳамаш 100%. Марҳамат, аз ҳамин рақамҳошон пурра маълумотош, дӯстони азиз, занг загирен. Ҷои беҳтарин. Шумо дам агарам хали хона, замин бошад барои фурӯхтан, сурат маълумотшо рӯй кунед, рекламада мегузорем. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён, дар ҷамоати Сарватӣ гуфтагӣ аста Истиқлол. Ноҳияи Кушониён, ҷамоати Сарватӣ, Истиқлол. Ки ҷойша ки бадрон нафаҳмидед, рақамҳошо навистагӣ астай, пурра маълумотша мегирен. 6 сотиқ замин дорад, ки чор дар хона кардагӣ аста, ки якта калидор, баня, кухни, ошхона дорад. Хона бо ғишти пухта кати омода шудааст ва дар барош ҷои ошхона, баня ва хонаҳои временкаи зимистона. Чӣ хел десен, дар сурат хонаҳо коробка аст, болошон нопӯшонда аст, яъне ки хона бо сифати баланд кати омода шудааст, ғиштҳои пухта ва ошхона, баняш бо семенблок кати тайёр шудааст. Ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%-а, гирдашам ду тараф маҳкам, об, свет дорад. Нархи хона 150 000 сомония, бо арзон мешавад. Ягон мошинои қиматам боша, мега алиш мекунем ба мошино. Ягон мошинам боша, болоишам пулам тиҳад, яъне ки ин хел вариантҳо мешавад. Рақамҳошон дар поёни видео навистага аст. Баъдо рақамҳошон кор мекунанд, мегафон аста. Кадомитон мехаред, дигар маълумот гирем. Хона 100%-а, ҳамаш ҳуҷҷатҳош тайёр. Квартираи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки дар Регар мешавад, дар чорум микрорайон, пеши бозорча гуфтагӣ астай, назди мактаби русӣ гуфтагӣ астай ва тоҷикӣ. Ҳамин хел маълумот астай. 500 метр мегӯяд роҳ то аптека, магазин ҳамаш наздик астай. Чорум микрорайон, пеши бозорча, мактаби русӣ, тоҷикӣ, 500 метр то магазини калон, аптека, ҳама чи ҳамиқа роҳ ҳастай. Духонага квартира ҳаста, ки дар чорум ошёна қарор дорад, 50 квадрати метрае, ки об, свет дорад, ошхона, баня, кухни, ремонти замонавӣ кардага, ки, дӯстони азиз, ки дута балкон дорад. Хоб, балконошро мегӯяд 4,20 квадратия мега, яъне ки намедонам чӣ хел чӣ кардага аста. Дута балкон дорад мегӯяд ва обшо мегӯяд 50 квадрати метрае. Хоб, ошхона, баня, кухни, ванна ҳамашон мегӯяд отдельный, отдельный ҳаста. Мегӯяд хона қариб обшим аз 50 квадрат мегӯяд зиёдтар ҳастай. Дута балкон дорад, балконашо аз пушт бошад, инаша бо аниқ қада мегирем. Номерои мегафон дорад, номерои мегафоншон кор мекунад 100%. Дӯстони азиз, рақамҳошон намарамад, занг занед. Нархи хона Бо нархи 235 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Бозам муомилаи хуб да, доми нав аста, ки ҷои беҳтаринай, ремонтош кардагӣ аст. Марҳамат, дигар маълумотча гирем. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Фурқат гуфтагӣ аст соҳибшон. Ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат, 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хона кардагӣ тайёр, обсудаш пастияи наста, ремонтҳои хона замонавӣ. Дута калидор дорад, дута хонааш ремонти замонавӣ кардагӣ, бо дута дига хонаи паста, ки яъне ки зимистона ҳамхеле, ки як калидор қатъи ремонтош кардагӣ аст. Дута баня отдел, дута дига ҳоҷатхона, якта ошхона, якта аловхона, якта ҷои амборхона ва ремонтош қатъи мега соҳибшон, ремонтҳои замонавӣ, ҳар як кадоми ошхона қатъи баняош ремонт кардагӣ аст. Гирди хона поли худ бо семенблок қатъи маҳкам бардоштагӣ аст, ки ҳамаш 100%-ай. Ҳуҷҷатҳои хонаам тайёр барои оформить кардан. Хоб, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 230 ҳазор сомонӣ, ки, дӯстони азиз, бо арзон ҳам мешавад ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад. Ягон духонагам хеле квартира аз территорияи шаҳри Бохтар бошад, мега, алиш мекунем. Хеле ягон квартира дошта бошем, вариантҳои алишӣ ҳам мешавад, мега, аз территорияи шаҳри Бохтар. Рақамҳои Тоҷикистоншо ва рақамҳои Россия аст. Дар рақамҳошо WhatsApp пайваст дорад. Кадомитон мехарем, дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирем. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Қурқсой гуфтагӣ аст соҳибшон. Ноҳияи Данғара, деҳаи Қурқсой. Дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон пурсида мегирем. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 14 хона фундамент рехтагӣ аст, ки гирди хонаҳоам полный худ фундаментош рехтагӣ тайёрай. Ҷои подвал мега дорад, ҷои фундаментҳои ошхона, ҳамом, аловхона рехтагӣ тайёра. Фақат мегирен, хонатона сар мекунед. Дар инҷа мега одамо зиндагӣ доранд, об сӯтам дорад. Мега, срочно мефурӯшем бо нархи 70 ҳазор сомонӣ. Бо арзон муомилаи хубам дорад, вариантҳои алишӣ ҳастанд. Мегӯяд, ягон квартира аз шаҳри Душанбе новостройка бошад, мегӯяд, алиш мекунем. Агар пулшон нарасид, болоиш яъне пул метиҳад. Агар ки дар ҳамин нарх тур гирад, яъне ки новостройка ҳам бошад, як хонагай, ду хонагай, чӣ хеле ки бошад, алиш мекунанд. Кадоми сумкати мегирад, бо арзон муомила мешавад. 70 ҳазор сомонияи, ноҳияи Данғара, деҳаи Қурқсой. Рақамҳои Мегафони Тоҷикистон дорад ва рақамҳои Россия аст. Дар ин рақамҳошон WhatsApp пайваст доранд. Кадоми шумо мехаред, ягон маълумот дошта бошед, агар фаҳмидан, ина дар ҳамин рақамҳо занг занед, дигар маълумотша гирем. Ошхона, баня, аловхона ҳамаш қатъи хонаош фундаментош рехтагӣ тайёр. Аз шумо хоҳиш, ки лайкотон нагузорем ва ссылкаи навори моро дар ватсапи мотон поделиться кунем. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Чойхона гуфтагӣ аст соҳибшон. Ноҳияи Ёвон, деҳаи Чойхона. Дигар маълумотоша, дӯстони азиз, аз соҳибашон пурсида мегирем. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 14 хона кардагӣ аст, ки якта калидор, ошхона, баня дорад. Хона мегӯяд, чор дар хона аст, бо пеменблок, яъне ки пеноблокати омода шуда. Гирди хона полный худ маҳкам, даврӯзаи нав часпондагӣ аст, бои қайдгаҳ қумаи санга бо дар пеши хона ҳастай. Ҳуҷҷатҳои хона мега 100% омода ва тайёр аст, ки хона проекти нав аст, ки хай камтар сохтмони дарунош нопурра аст. Инам хеле корбори рангу бор, ҳамин хел коро дар треза, ҳамин хел чизо мондаги аст. Инаша худатон мекунед. Нархи хона арзона, ки 180 ҳазор сомоние, ки бо муомилаи хубам мешавад. Ҳуҷҷатҳои хона 100%, вариантҳои алишӣ. Ягон квартира аз тарафи Ёвон ё ки аз тарафҳои шаҳри Бохтара бошад, мега, алиш мекунем. Дар ин рақамҳошон WhatsApp ва рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия сай WhatsApp пайваст дорад. Ҳуҷҷатҳои хона 100%, дигар маълумотша аз рақамҳошон занг зада гирем. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар деҳаи Тугул гуфтагӣ аст, шаҳраки Ориён. Ноҳияи Фархор, деҳаи Тугул, шаҳраки Ориён. 5 сотиқ замин дорад, ки се дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор, ошхона, баня, кухни, веранд, ҷои подвалам дорад, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, баня, ошхона, аловхона, навес ва ҳоҷатхона отдельный буд дорад. Ҳуҷҷатҳои хона 100% мега, ремонти замонавӣ кардагӣ, рӯи ҳавлии бетон, чойлоби ангур, обсои пастяни, даврӯзаҳои қимат. Ремонтҳои хона мегӯяд, ҳар як кадомшон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст, ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин, мегӯяд соҳибшон. Нархи хона мега арзона, ка мега 260 ҳазор сомонӣ аст, бародарон, бо муомилаи хубам дорад. Ва вариантҳои алишам аст. Ягон квартира мега аз территорияи Душанбе боша, мега алиш мекунанд, ки хонаҳои квартира аз территорияи Душанбе алиш мекунанд. Хона ҳама чо ремонтош замон аст, ки 5 сотиқ замин, се дар хона, хати коридор, баня, подвал, ҷои аловхона ҳастай. Ҳар як кадом шумо мега ремонт карда, лаби роҳа мега, ҷои беҳтарин, ҳуҷҷатош 100%. Рақамҳои Тоҷикистон аст ва рақамҳои Россия аст. Дар рақамҳои Россияшон имо, Ватсап пайваст доранд. Кадоми шумо ки мехоҳед, ягон вариант доред, рақамҳошон ҳастай, марҳамат, муроҷиат кунед. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, Бадрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтага аст, пеши бозорчаи Дӯстӣ. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, бозорчаи Дӯстӣ гуфтага аст, рӯпарӯш. Як хонага квартира аст, ки дар чорум ошёна қарор дорад, 28 квадрати метра. Об, свет ҳаста, ошхона, баня, кухни, термизора. Хона ремонташ хуб аст, барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. Бо нархи 250 ҳазор сомонӣ мега мефурӯшем, бо муомилаи хубам дорад. Омада аз пеш бинем, мега савдо мекунем. Рӯпарӯи бозорча, наздикии лаби роҳ ҳастай, мағоза, аптека, ҳамин хел чизоам дури бад нест, яъне ки наздика. Номерошо номерои мегафон аст, кор мекунад. Кадоми шумо агар ягон маълумотш агар камбудӣ бошад, метавонед ки аз соҳибашон пурсида бо як бор дига гирен. Дӯстон аз, агар шумо дар онхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ё ки замини холӣ, мошин, гов, мол, техника, ягон мебел, телефон, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки сурат маълумотшо роя кунед. Мо дар видеои оянда эълонда, рекламада мегузорем. Хонаи фурӯшӣ назди ҳаволигии навбатӣ аст, Бадрон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки шаҳри Қурғонтепа, дар деҳаи Навобод гуфтага аст соҳибшон. Шаҳри Бохтар, деҳаи Навобод. Агар ки нафаҳмида бошед ё ки надонед куҷоя, инаша аз худашон пурсида мегирем. Заминашон 9 сотиқ замин аст, ки се дар хона кардагӣ тайёр аст, ки дута хона мегӯяд тайёр аст, якта дигаш хона меҳмонхона мегӯяд ремонт кардагӣ аст, ҷои анҷомхона, аловхона дорад, дарахтони навниҳол, об, свет шам аст. Ремонт мегӯяд хай кардагӣ аст, баъзеҳошон ремонтошон средняя, ремонтҳои хона, яъне ки меҳмонхона, ҳамин хел чизош аст. Агар мегӯяд дигар савол дошта бошед, занг занед, мегӯяд худум ки фаҳмода метиҳем. Нархи хона мегӯяд 170 ҳазор сомонӣ аст, бо муомилаам дорад. На рақамҳо мегафоншона кор мекунад. 170 ҳазор сомонӣ, ноҳияи Навоботи шаҳри Бохтар. Ва кадоми шумо ки маъқул аст, марҳамат, рақамҳошон кор мекунад, дигар саволошро аз худашон пурсем. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, Бадрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, дӯстони азиз, рӯпарӯи Коммерческий, ҳамин хел гуфтага аст соҳибшон. Райони Фирдавсӣ, рӯпарӯи Коммерческий. Як хонага квартира аст, ки дар якум ошёна қарор дорад, 35 квадрати метрай. Доми чор ошёнай, дар якумаш қарор дорад, 35 квадрати метрай, ошхона, баня, кухни ва подвалам мега дорад, трезаҳои пластикӣ мега қатъи даруш нав часпондагиа. Дар пеши дом мега мактаб, садик мега дар пеши дом аст, мега ҷои нағза, мегӯяд хай бо омада бинен. Ремонти хона мега хуб аст, қатъиш подвалам дора, мега соҳибшон, дар трезаҳои нав, мактаб, садик дар пешаш ҳаста. Бо нархи 259 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад, бозам муомила мешавад. Агар ки хоҳед, ҳамин хона духонагам карда метавонед, яъне ки аз байнаш тақсим мекунед, 35 квадрата, ин яъне ки ранги проекти духонага. Дигар маълумотша аз рақамҳои поёнбуда мегафонаи марҳамат гирен. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, Бадрон, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, дар ҷамоати Чорбоғ гуфтага аст, қишлоқи Оқул. Ҳамин хел маълумот навистиянд, дигарша аз соҳибашон мегирем. Ноҳияи Варзоб, қишлоқи Оқул, ҳамин хел навистай, яъне ки ҷамоати Чорбоғ, яъне ки ҷамоати Оқул гуфтага аст, ҳам Чорбоғ ҳам Оқул мешуда, ҳамин хел мега соҳибшон. Хонаи арзонак, 8 сотиқ замин дорад, ки як дар хонаш уже дохтага аст, ки хона коробка, яъне ки дар треза часпондага аст, мегӯяд уже временка барои зиндагӣ мешавад, мегӯяд соҳибшон, яъне ки уже ҳамаш пайваста. Хоб, боз як камаз дига санг, панг, семенблок, ҳамин хел чизо дора, мега инашам қатишон метиҳанд, яъне ки хона мега даруни хона 6 ба 3 мега временка омодае, медорем, зиндагӣ мекунем. Нархи хонаро мега 79 ҳазор сомонӣ гуфтесем, бо муомила мешавад, мега ҳамчун хона, ҳамчун дача, чӣ хеле ки хоҳем истода мебарем. Рақамҳошон мегафон аст, дигар маълумотша аз рақамҳошон пурсида гирем. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтагӣ аст, Гипрозем, яъне ки рӯпарӯи Военный городок, яъне ки Военный городок, шаҳри Душанбе, Гипрозем, Военный городок, райони Сино. Як хонага квартирае, ки духонагаш кардагианд, дар якум ошёна қарор дорад, 55 квадрати метрае, об, свет ҳаста, ошхона, баня, кухни отдельный отдельный мегӯяд, яъне ки ванна, ошхона, ҳоҷатхонаш мега отдельный отдельный аст. Ремонтҳои замонавӣ, яъне кардагиай, таъмири хона хуби бадае. Хона мегӯяд, бо ҳамаи чизи чорааш мега мефурӯшем. Дар ҳамин хона чизе ҳаста, бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. Нархи квартира 350 ҳазор сомония, боз муомила дорад. Боз дар ҳамин таги ҳам мегӯяд, бо ҷои цокольный квартира мега ҳаста, ваяшам, яъне ки фурӯхта мешавад ваяшам, яъне ки бо метавонен аз ҳамин ака маълумотша гирен, ки ҳамин одамда дута квартираи фурӯшӣ дорем мегӯяд, яъне ки ваяшам бо ҳаминҷа даста мега, вая маълумоташа аз рақамошон мепурсем. Ин хона нархаш 350 ҳазор сомонӣ, бо муомила мешавад, бо ҳамаи чизи чорааш, 55 квадрат, духонага квартира ҳаста. Номерошон номерои Мегафон аст, кор мекунад. Дигар маълумотша аз рақамошон гирен. Шумо дам агарам хали квартира, замин, хона, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат, маълумот чора кунед, рекламада мемонем. Ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. То видеои оянда.